салом алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр шодӣ бошад. имрӯз мо дадашкати Нозия Нодирҷон биромадем камтар сайргашт. ман иҷа дахостум магазини Галамарт дароям, неки раҳи вая мегузаштай болои мостаккати раҳи мошин рава, баъд ин тарафта вай магазини Галамарт ин тарафи раҳ дафтай. А так мошинкати гузарем гуфтум нашидак. Дадаш гуфт мо биям меистем мошинда нодиркати аж рафта гашта намешава рости гап ғам метия вай. Вая мошинда меиста вай мультик тамошо карда мешинам. Мо даромада ядичи дар кораи хонада дром мегум ами магазини Галамарт гирам, агар ки ёвум мегирам. Нозия духтараки нағз ки асте қатим гирифтумуш гапа гӯш мекунагем. ҳар тараф намера вай Нодир хулиганай гапа гӯш намекуна. Омада мондум вая пеш дадашта. Ина иҷа турои хушрӯ будай барои хонара 120 рубли сатин барои пастелни биллион духтам. беҳад ба қуввати хушрӯ нами раҳода мефурӯшанд, яки ман афсус мошина надорам. ай Тоҷикистон овардаги будам, ам хеле истодай надухта, як 8 метр зиёдтай. Мегирам мошина гуфта, ай кайс мегирифтани ма олиам нагирифтам. Инҷа магазини Галамарт оз мерем медроем. Инҷа чандта магазино будай. мо дромадем духтаро магазини Галамарт. Не сумкои 1500 аксия шидай. Сумкои ба қуввати хушрӯай барои кӯдакакои мактабхон. камним либосам дошта Галамарт. майда ча магазин яки ай ҳама чи кам доштай. як намуд мошинчаҳо дидаги будам аминҷа. бачамда гуфтум мегирам, наёфтум. ози аям нокуфтестам наёфтум. набори посудоя бинед чӣ хел хушрӯ. набори бакало, тарелкачи ошонкати. инаи доска нархш 2000 рубл будай. магазини вайда дидаги будам, интернет магазинда Вайлбериста 1300 буд. инҷа қимат будай 2100 рубл даши 2099 рубл. Чеки кофтаси бачам? Ha ince diyor.
خب нархош арзонам набуда, яхел вақт меби аксия дора, яхел вақт чизои нағз дора. яхел вақт ки меби гӯем ҳам чиза харидани меби бо ин дафъаш намеёви ҳам чиза. вақте ки дар кор нестай меби ҳам чизо пурай бо нархи арзон ҳастай. вақте ки дар кора ҳам чиза намеёви рости гап. инаё ҳам хушрӯ комплекто. хонаи худат боша рости гап харид кунӣ, ҳамаша хушрӯ ҷобаҷо кунӣ, посудаву ҳама чиз организатсия барои кухню, барои ҳама чиз гӯем жилет накарда харидан гирӣ. квартира ҳастай, ай як ҷо ба як ҷои дигара мекучӣ, мегӯӣ як галат чиз мешавад дигар. рости гап барои мо ҳаракат мекунам бисёр посудаву бисёр чизи вай нагирам. то яке насиб иншоалло хонамон шид ами шаҳрда. да қишлоқ рости гап дорем, иҷада уқа наовардагиемшон. духтаро инҷа мо хона омадем. ма камтарак хостам салатча тайёр кунам. инҷада сабзира ҷӯшондум, картошкаву тухма ҷӯшондум, реза кардам. мехе ози свеклаам тайёр шуда қариб. нам пухтайна ози ма мегирам, мойкада мепартом. болошта оби гарм мерезам, чтобы тез ханак шавад. барои камхуним амхали свеклаи ҷӯшонда архилак салата када мехӯрам. ма фоидаш нағз будай, фоида доштай. ба хело меган овша мехӯрем. оби вай ма вапише хӯрда наметавонам. ман ҳамин вапише нағз намебинам ҳамин чизаву неки маҷбур ҳамин салата аралаш када хма фаҳм мекунам, кам кам мехӯрам. намехел ма полосочки реза кардистам. чоркунҷа шона кардам ки кашай бад мешавад. вақте ки майонез аралаш мекунӣ вай мешавад, картошка майда мешававу кашай бад мешавад. ҳамуда вай дарозак майда кардам. намехоз ман оша аралаш мекунам. камтар шта чой мехӯрем. баъд ба обеда насиб иншоалло ки камтарак бо ош каданиама. намехема аралаш кардам. ҳамаш салат сирх шид уже рангаш. барои свекла беҳад се рангай. чӣ хала ки медонӣ намехали шид. оқа аппетити натофтестай хай маҷбур мехӯрем ака. неки ба маза шуда. камтар бояд мурға ҷӯшонда меандохам, неки ман накардам. гуфтам ҳама хелам мешава, вақта бисёр мегира гуфта накардам. ҷада бо камтар калбасаву ангур шудам. ҳам хеле чой мехӯрем, барое ки рафта чанқа каштем куштада гӯшт нашида омадем. ози чой мехӯрем. баъд ма қафои обеди авқоти обед мешавам. обеда инҷада ма саросима ош кадистам, айси майда кадистам, айси ваям пухтестай. зирбахша гуфтам айси кадан гирам, гӯшт қатиқозаш сирх шидан гира. то вая теси сабзиша майда мекунам.
мара гуфтам ки ҳамин сабзиро бисёр тафт натеву вай нашавад. Ошам хеле бамаза мешавад. Ин дафъа метавонам ҳамин хеле кунам бисёр тафт натеву сабзиро. ҳамин як 3-4 минут тафтиёмо оша рехта бисёри бар вай накунем ша. Сабзиро бисёри бар тафт дода накушам. Курса ош чӣ хеле мебия рости. Беҳад зирбахша бисёр вай тафт метиҳем ки бамаза шавад. ҳамин хеле мода маъқулай. Расам хеле совет додан аку ҳамин хеле куна мегум. Пиёзшам сирхи бад намекунам. ку ба совети подписчику ош кунем чӣ хеле меомада боша. Нами ош як намуда не ки ҳар кас ҳар хел тайёр мекардаед. Ҳар кас ҳар маҳқули дили худша тайёр мекардаед. Начхала ки диден ма бисёр зирбакша бисёр назирбондум. Оша рехтум. Савзиём хел гӯем қариб сели истодагия. Кама как ҷӯшид нахад ки нестай, нахад ки надохтагиш ки нестам, дарав бринча андохтум. Оз якум меҷӯшаву дамаш мекунем. Нами хел овош қоқ шид, ака дамаш мекунам, оз мая лагана болошта мемонам. На духтаро оши моам тайёр шид. Савзиҳомо поёнда оз ма аралашш мекунам. намехема аралаш кардам оша. уқа сирхи хушрӯ наомад, барое ки ма бисёри бад зирбакша ма ҳар дафъа бисёр зирбака вай мекардам да. Ҳам бисёр меҷӯшондум, ҳам бисёр зирбак мекардам. Яке ош нағз омад. Набине светш чӣ хеле хушрӯ омад. Баъд савзиё сели омадагия. Ҳар дафъа савзи ов мешид. Бисёри бад ки мезирбондум оштам, оша ки рехта бу баъди ним соат баринҷа ки меандохтам, ов мешид савзи. Айҷада савзиё ҳам хеле сели омадагия. Ош ба зеб омадай. Баъд як банка салони ҳамсояи тоҷимон додагӣ буд, ҳамона кушодем. Нами хеле оши мо тайёр шид, дӯстони азиз. баъди ош айс омадан торти гирифтагӣ будем. гуфтем баъди ош вайш мекунем, мебиремша. рости гап оша хурда серемон, яки бачам ба хотири бачам ака оз мебирам. Ваяй як кусокча аки метиҳимшон хӯран аку. кӯдак чӣ хела як чиза бина дигар тоқат надора. Шикамаш серам боша, бояд ҳамон чиза вай куна. ҳамон чиза бояд бичаша, ҳамон чиза бояд мазаша бина. ай торт гирифтагӣ буд я бор дадаш. маъқул шидагӣ буд. гуфтам махаем торт якта гирем. сабука ки ваз дошт ниякӣ хушрӯай. бои бачаи ма ки дандонша кандем, дига ҳарчи сахта наметавона хӯрда, ами ошами қаак хӯрд нахӯрдад. хай гуфтам торт шидем, торт бихӯра. мулоима ки хушрӯай. духтаро баъди обед мо инҷа да кор доштем банкда. ҳамҷа омадам ма. дадаш май оварда партов. айса кормона буд кардем. худмо хона рафтасиам қати кӯдако. ҳаво беҳад хунука, не ки барф ака имшав барф гуфтагия. мумкин барф зана ҳамишав. кӯдакои ҳозир мегирам, хона мерам ака ки хунуки бадай. бисёр да кӯча нагардем. дар инҷа видеоя ба охир мерасонам. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.